Маймун. Эй! Эй! Маймун! Ман ё ки ту? Ту! Ҳозир бис маймуно нишон метиҳам. И кӯдак ҳами чӯи мара дар куҷо монда боша? Расида ҳамқа гудаки. Оҳо, лабай. Ҳамсоя ниҷа ҳастед? Биёед. Ҳа, биё Парвона хонум, биё, биё, биё. Ва алайкум. Шумо созен хубед Мешавад, нағз, ҳамсоя биё. ҷон, саломатон созен? Соз тин? Тинҷӣ буд? Аз куҷо тинҷия? Он кӯдактона насиҳат кунӣ намешавад. Чӣ кор кардаи бачаи ман? Кадом вақте ки ман дар роҳ гузарам, маймун, маймун мегӯяд. Чӣ ман да маймун монандам? Э, не, ӯ бачаи ман хел бача нест, ӯ бачаи хуба, э. Ӯ бачаи хуба, ӯ амро касе ӯро гап нишон метаҳам вақто. Мебахшида, бовар кун. Мо ҳоли насиҳатш мекунам. Майлаш? Насиҳатш кунед ӯро, на фарҳанг дорад, на маданият. Насиҳат мекунам, насиҳат мекунам. Бикунед ӯро, Бахшиш. Ҳазорон бор бахшиш, Парвона хонум. Ман ӯро мефаҳмонам. Оли бе, оли бе, и кӯдакака гузаронд. Оли ман тра баъд нишон метам оли. Оли бе. Саъдӣ? Саъдӣ! Ве! Ве Саъдӣ! Ве, ве! Ве! Ве, ис. Буфройта! Меғалтам. Ман мана меғалтам. Тра ки мега иҷа биро? Иҷа биё. Ҳа? Ту кай ақла ёд мегирӣ? Ҳа? Кай ёд мегирӣ ту? Ту чӣ хеле гудаки? Ҳа? Чӣ ба ту гудаки эзмаи касеро бинӣ дар раҳу рӯ ғам метиҳӣ, ҳар гапҳои ношоиста мегӯӣ? Чӣ хеле ту? Дили ҷигар ба худи ҳар рӯз ба сар мея, иш мея, уш мея. Девонаи ту? Ту ақл дорӣ ту? Ай? Чӣ бу духтари ҳамсояро номуша ба шикаст гирифтаӣ? Як духтари хушрӯра. Ӯ Парвона ном дорад, Парвона. Яъне шапарак. Шавгардак? Шавгардак не. Шапарак, Парвона хушрӯ. Куршапарак? Бо куршапарак мегӯе? Бо нигоҳ кун, бо ҷурта гап мезане. Мекушмад агар як каса дига мебини, ӯра медонӣ, мебини, оли медонӣ, мегӯӣ салом алейкум апай Парвона. Бахшиш. Фаҳмидӣ? Ман. Эй! Бо чӣ мегӣ? Ба фикрам фаҳмидӣ ман чӣ мегӯм. Парвона мегӣ? Не, маймун. Хуш омадед, хуш омадед, хуш омадед. Чанд сол шид надидем, не? Чанд сол шид? 14 сол. 14 сол. Як саҳна доштем ку, як гулу сад хардур бозӣ мекардем. Ҳам давраи студентӣ бодам, ҳарди шумо ку бисёр мара ғам додагӣ. Инами ҳарди ҷанг мешиданд, иш иш қарӣ мешиданд, ами байндиру ма вайра варам бо бигирим ҳардушу оштӣ бидорум, бо ҳардушу оштӣ мешидам, бо қитими гавну мезидам. Ози мо ҳардумон ку келимро қариб бачамо фақат оштӣ метунем. Ин ҷавода уҷо ҳарчо фақат ҷангу ҷанҷол аст. Не, хуш омада, не, Э, хуш бовар омада. кун. Нури дида тоҷи сар, нури дида тоҷи сар. Мегӯм Фахриддинҷон, як душими дига гирон кунем, рӯшантар шуми, хеле кам трак торики, а, торики бад шида. Али Акбар? О, Али Акбар ҷон! Лабе, отаҷон. Бачам, ҳамун душими дигаро биёр, гирон кун, хона рӯшантар шава. Ин меҳмонои олиқадра, эй! Э, отаҷон, шами бисёра чӣ кор мекунӣ? Чочик пул кор мекунад. Чӣ мекунад? Пул кор мекунад чочик. Ғам шуну худ чанд теъдоре биёр мон. Хона рӯшан шава. Худмон линии дуздӣ дорем ку. Куҷо медоя? Бе. Вайнера куҷо мегӯӣ? Тусти нигоҳ кун мошина. Беақлай чай. Бо механда ажгиз. Эй сорбон, оҳистарон, ороми ҷонам меравам. Эй! Салом алейкум. Салом алейкум. Нозири роҳ лейтенанти милиса Зайналобиддинов. Ич хеле ҳай карданаи? Чӣ хеле ҳай кардум, командир? Чӣ хеле ҳай кардем, мегӯяд сурати мошини тез буд, болои одамо қаде ҳай карда рафтести ту. Ай, шумо Акаҷон. зана кени? Бахш, акаҷон, касалӣ дорум, бароям қа тез ҳай кардум, вақт надорум, ака. Касалӣ дорум мегӯӣ? Беморхона нобурда худат мекушӣ касалиро баъд. Ата? Лабай бачам. Чиба гайрора диде остай каде? Охи гайём ранги тан. Чикале ота? Гудагоре дивиди каби байни ра мероян. Варзо бадара, ҳавои варзо бадара. Варзо бадара, ҳавои варзо бадара. Салом алейкум. Салом алейкум. Сози акаҷон. Садиҷон сози тинҷи. Раҳмат, шумо наздед? Не шахрит хуби тинҷи. Тинҷи ранги тарсида ларзида омадесед. Чӣ натарсем? Ҳа. И дарун да и ҷараби? Ай. Э натарса ки ту шумо ду нафаре ман худам тоқа иҷи бояд мо битарсам. Ман наметарсам ку шумо ду нафаред. Э мо ҳай ҷа наметарсем. Ҳа. Мо ҳай дуздо метарсем. Чӣ дуз? Турам хиёл дуз кадем. Рӯзое ки дар кори намеёванта. Ин рӯз дар кор нест, пешмон буромадӣ. Ранги ҳамун дуздо талхамона кафондӣ. Ду нафарин. Тинҷи будак ҳа? Кай ки ҳамин раҳда мебурем чанд рӯзин, мебурем дуздо меқапанмон. У рӯзанан телефон мая дастам гирифтан. Бо ду рӯз пеш занан кошелёки сум мая дастам гирифтан. Тоқи поқи кирта пирта мазадан гирифтан. Бая занг намезанӣ ма? Занг намезанӣ. О телефон афтам дуздо гирифтан ку чӣ хеле занг бизанам? Охай хонаро дидагӣ будӣ, хона меомадӣ гав мезадӣ. Хона меомадӣ мега буе, ма ду рӯзи дар ҷангал янгата гуфтизам чӣ хеле хона меомадам ма. Ҳоли меомадӣ, ман як ҷуру дорум, Шурик ном дора, коркини милисай. Вай ҳами зиракай, доноай, шустрякай, дуза нодузиду меқапа меёрам. Дар ӯ ҳолат на милиса ба ёд мезана, на балиса, ягон ҷо ба ёд намезана. Ай. Охай, охи ака, худат камон дорӣ, милтиқ дорӣ, милтиқи шикорӣ, ва милтиқта қитит биёрӣ чо мекуна? Эҳе, ман дар ҳамун зиндагим як камон дорум. Дуздон баъд камон зада бигиран ай дастам, баъд ман бе камон чӣ кор мекунам? Вай? Ҳама ранги баҳорӣ, дил гашта хуморӣ, парвое надорӣ, манижа, манижа. Ҳама ранги баҳорӣ, дил гашта хуморӣ. Аба чӣ чӣ буда ки танка буд, чӣ буда? Трақаска чӣ буд? Во! Месам тари нигоҳ карда, чияи? Э, птичка певчая! Ки назад? Инами. Ту? Не, арова. Э, хаб ку ароба мега буе. Хеле гуноҳ та ба кала намегирӣ. Ароба зад? О. Э, фари мошина тит пит карда шикасте, не? Ай, ман медонем мошина чанд рӯз шид харидан шад. 3 рӯз шиде, 3 рӯз. Ҳайра, э. Бахшиш акаҷон, як киши. Бахшиш акаҷон мега буе, як киши. Мембри пешта нигоҳ кун, чӣ хеле одами ту. Тохит мондагӣ дар сарат. Ман тура шинохтам, медонам, ту ҳамун деҳқонбозор дар аробакаш, ё? Ароба шинохтам. Бихаби килитои мошина. Якам бора қабидеси, соз бихаб, гӯш кун. 3 рӯз пас ҳамҷа во мехӯрем, фаҳмидӣ? Мошина соз мекунӣ, ранги худаш мекунӣ, меёрӣ мада меспорӣ. Фаҳмидӣ? Фаҳмидӣ ту? Оли пул ҷамъ кунӣ, надо меҳнат кунӣ, мошин бихарем, баъд мефаҳмед. Аробакаш. Ҳа бача, чӯ шидӣ? Во мехӯрдем тем 3 рӯз пас ҳаминҷа. 3 соат шид майра нигоҳ дорум, э. Девона мекунад, ахир меам ягон мушт мехӯрад, ҳа, ами. Дурӯғам наметофт охи аробакаш бечора. Нагриза бро, бо ҳами ахир одамо ҳам хеле метовану. Най, омаде. Ассалому алайкум. Ва алайкум. Нағзен тақои сози Мешава. Ҳа бача, 3 соат шид нигоҳ дорум. Куҷо шиди нағзен тинҷин? Ин акаҷон пул. Ман чӣ кор мекунам пула? Мошин ку? Ранги фири мошинтон ниёфтум, бирои ҳамун мошинтонро фурӯхтум. Ай!